خوش آمدید به دسترخوان. баъзава ба камбудиҳо роҳ мекунад. албатта аз тариқи комиссияти ҳарбӣ сус фаъолият ба роҳ монда шудааст. از روی کدام معیارها انتخاب می‌گردد؟ ин муаммо ҳаст. қарори комиссияи даъват муқобили хулоси духтур мутахассис набошад. маҷбур мекунад ки вай ҳамчун сиҳат саломат имзо кунад. نسبت کمیسیای مذکور چی مجازات پیش بینی شده است؟ тамоми маъраки даъват ҷавобгарии масъулиятро бояд комиссияи даъват ба худ гирад. даъвати баҳорона бе ҳамон қарор гузашт. تا کجا شفافیت رو مشاهده کردن ممکن است؟ вақте ки як ба як суҳбат мекунем онҳо ҳамин масъалаҳо шикоят мекунанд. кравата якта карда дар онҷо се кас хоб мерафтанд. ما رو پیگیری نمایید. سلام علیکم، با شما جمشید معروف. خوش آمدید به دسترخوان. معمولا در روی دسترخوان طعام میخورم، ولی در یک وقت بسیاری از مسئله‌های مهم و صحبت‌های خاص محض سری دسترخوان صورت میگیرد. دسترخوان از اولین پادکست‌های تاجیکی در تاجیکستان است که در آن همه چیز و برای همگان به بحث و بررسی کشیده می‌شود. فصل اولی پادکست ما دایر به سبب عامل‌های سربازشکاری یا ابلاغ جوانان به خدمت حربی بخشیده می‌شود. و امروز در مهمانی دسترخوان مزفر بابوجانov رئیس اتفاق والدین سربازان ولایت سوخت حضور دارند که دایر به موضوع کمیسیای دعوت و حقوق و عهده‌داری آن صحبت می‌کنیم. خوش آمدید یک بار دیگر استاد. سلامت باشید. سلامت. کمیسیای حربی آید به دعوت اصلا چی حقوق و عهده‌داری‌ها دارد و آنها را تا کجا درست انجام می‌دهند؟ бале ҷамшедон комиссияти ҳарбӣ вазифаи бисёр дорад ва гуфтам ки як намояндаи вазорати мудофиат дар шаҳру ноҳия мебошад. нисбати даъват ҳуқуқу ӯҳдадории калон дорад, чунки иҷрокунандаи асосии даъват дар шаҳру ноҳия ин комиссияти ҳарбӣ мебошад. ҳолон ки қонун гуфта шуда бошад ҳам ки барои гузарондани даъват шахси масъул раиси шаҳру ноҳия ҳисоб мешавад, лекин иҷрокунанда асосии он мебошад ва кори комиссияти ҳарбӣ нисбати даъват аз ҳамон 14-15 сола вақте ки шаҳрвандони 14-15 сола аз диспансеризатсия мекунанд мегузаранд ва дар моҳи январ феврали ҳамон соле ки онҳо ба синни 16 медоранд дар комиссияти онҳо аз қайди ҳарбӣ мегузаранд ва 2 сол аз синни 16 солагӣ то 18 солагӣ онҳо бояд назорат кунанд ки шахсоне ки касал буданд бояд табобат гиранд ки ба синни 18 сола вақте ки ресанд онҳо сеҳату саломат бошанду лоиқи хизмати ҳарбӣ мебошанд ва дар синни 18 сола сар карда онҳоро бояд даъватро ташкил намоянд. ва як чизро қайд карда ҳастам ки комиссияти ҳарбӣ ҳамаи иҷро карда истода бошанда баъзава ба камбудиҳо роҳ мекунад. чӣ хел камбудие ки ман ҳамин дар фаъолияти худ дидам ёки қайд карда ҳастам, дар вақти ба қайдгирии ибтидои ҳарбӣ дар ҳамон соле ки онҳо ба синни 16 медоранд бояд онҳо интихоби касби рӯҳии даъватшавандаро гузаронанд. ин маънои инро дорад ки дар оянда барои ба кадом қисмҳои ҳарбӣ фиристодани ин ёки баҳо додани омодагии рӯҳии он барои қисмҳои ҳарбӣ бояд ҳамин гузарондани интихоби касби рӯҳӣ бояд натиҷаи калон бояд диҳад, лекин ба ҳамин масъала комиссияти ҳарбӣ инқадар аҳамият наметиҳад. дуюм масъалае ки ман мехостам гӯям ки даъват ёки омода намудани даъватшавандагон барои даъват ба артиш ин маънои инро надорад ки фақат дар вақти даъват бо онҳо кор мекунанду ин маънои инро дорад ки дар як сол 12 моҳ бояд нисбати ҳамин даъватшаванда ёки бо даъватшаванда бо волидайн ва дигар шахсони масъул ёки мақомотҳо бояд фаъолият баранд. ҳамин масъала албатта аз тариқи комиссияти ҳарбӣ сус фаъолият ба роҳ монда шудааст. хуб устод, воқеан хеле хуб қайд кардед. дар дорани нохунак фаъол шудани кормандони ин ниҳодро танҳо соли 2 маротиба воқеан мушоҳида кардан мумкин аст. аммо дар дигар моҳҳо анқариб аз онҳо ягон гуфтан мумкин аст ки хату хабаре ҳам нест аст. яъне гӯем ки дар давоми як сол 2 моҳӣ як фаъол мешаванд
баъдан дигар ба гӯшаи фаромӯшӣ мераванд. Бигӯед ки аслан корҳои фаҳмондадиҳӣ, яъне тарғиботу ташвиқоти дуруст ё тарбияи ҳарбӣ ватандӯстӣ дар мо то куҷо ба таври зарурӣ ба роҳ монда шудааст? бояд чихел ки ман аз ин пеш қайд кардам, фаъолият оиди омода намудани даъватшавагон барои даъват ба артиш бояд дар як сол 12 моҳ давом диҳад. лекин баъзе комиссияти ҳарбӣ мо вақти даъват ба апрел, май, октябр, ноябр оиди ин самт фаъолият медонад, дигар ба ҳоли худ партофта мемонанд. ҳатто ҳамин даъватшавандагонам ман ҳамихел қайд намудам ки ёки назорат кардам ки вақте ки онҳо даъват тамом мешавад, масалан аз Россия гашта меоманд, онҳо медонанд ки то даъват дигар онҳоро ягон кас безобида намекунад. ҳоло ки вазифаи комиссияти ҳарбӣ, вазифаи мақомотҳо бояд ҳамин масъалаҳоям аҳамияти ҳамду кор кунанд. бояд як чиз қайд карда ҳастам ки 2 сол пеш қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромад ки бояд дар фосилаҳои даъват баъд аз масалан агар апрел, май, октябр, ноябр маъраки даъват гузаронида шавад, декабр, январ, феврал, март ва баъд аз инге июн, июл, август, сентябр бояд омӯзиш гузаронанд дар асоси қарори раиси шаҳри ноҳия. ин албатта камтар такон дод ки комиссияти ҳарбӣ омӯзишро гузаронанд. барои чи пештар ҳатто ҳамин ба омӯзишам инқадар аҳамият надоданд ва фикр мекунам ки агар ҳамин масъала ва комиссияти ҳарбӣ бисёртар аҳамият диҳанд, ин маъно ин надорад ки баъди гузарондани даъват корро тамоман бас накунанду барои омодагии даъвати дигар агар сар кунанд, кор бисёр хуб мешуд ва фикр мекунам ки натиҷаи мусбии онро мо медидем. дар ин робита устод, аслан комиссияи даъвате ки ҳар сол ташкил карда мешавад, он аз рӯи кадом меъёрҳо интихоб мегардад? бисёр саволи хуб додид ҷамшед ҷон. барои он ки дар қонуни кӯҳна, дар қонуни ҳайати комиссияи даъват, вазифаҳои комиссияи даъват оварда шуда буд. лекин дар қонуни нав бошад, дар он ҷо гуфта шудааст ки ҳайат ва вазифаҳои комиссияи даъватро бо қарори алоҳидии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бояд тасдиқ карда шавад. лекин худи ҳамин қарор нест. ин ҳисоб кардан мумкин ки ҳамин даъвати баҳорона бе ҳамон қарор гузашт. дар ҳамин қонуни нав вазифаи дақиқ муайян карда нашудааст. ман гуфта шудааст ки дар асоси қарори алоҳидии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон карда шавад. ман як чизро қайд кардани ҳастам ки умуман маъракии даъватро, тамоми маъракии даъват, ҷавобгарӣ, масъулиятро бояд комиссияи даъват ба худ гирад. ки дар вазифааш гуфта шуда буд дар ҳама қонуни кӯҳна ки чӣ хел вазифа доранду чӣ хел ӯҳдадорӣ доранду ки раис. як чизро қайд кардани ҳастам ки ҳама вақт раиси комиссияи даъват муовини якум раиси шаҳри ноҳия ё ки худи раиси шаҳри ноҳия ё ки яке аз муовинон аз он ҷумла дар вилоятам муовини якум раиси комиссияи даъват. вақте ки комиссияи даъват фаъолият мебарад, гуфтам мумкин ки даъват албатта суст мешаваду муаммоҳо бисёр мешаванд. устод, ба назари шумо дар кори пизишконе ки аъзои комиссияи даъват ҳастанд, то куҷо шаффофиятро мушоҳида кардан мумкин аст? ин муаммо ҳаст ҷамшед ҷон, шаффофият нест. барои чи? барои ин ки якума чӣ хел талабот нисбати духтурон. духтур бояд ақаллан 10 сол 15 сол таҷрибаи корӣ дошта бошад ва духтурро бояд бар ҳар як сол 2 сол бояд иваз кунад. барои чи? барои ин ки ба баъзе хатогиҳо роҳ натиҳад. сеюмаш ин ки дар қонун омода шудааст ки барои он ки обрӯи эҳтироми духтурро бардоранд, дар он ҷо гуфта шудааст ки қарори комиссияи даъват муқобили хулосаи духтур мутахассис набошад. ин як. дуюмаш ки гуфта шудааст ки агар мутахассис, духтур ё дигар аъзои комиссия ба хатогӣ роҳ дода бошанд, онҳо дар назди қонун ҷавоб медиҳанд. лекин дар мо ин на ҳама вақт риоя мешавад. фикр мекунам ки баъзе вақт шаффофият зарур. барои чи? барои он ки вақте ки ба ман муроҷиат мекунанд оиди маслиҳати ҳуқуқи ройгон, бисёро шикоят мекунанд ки мо масалан қоғазҳои тиббии худро пешниҳод намудем, лекин бо сабабҳои номаълум дар ҳамон парвандаи шахсии даъватшаванда ҳамон нест.
ё ки гум мешаванд. Савол ба миён мебиёд ки ки инро гум кард. Мумкин ягон духтур ё ягон шахси масъул ина қасдан кард ё аз фориғболона ба ин муомила намудам. фикр мекунам ки агар ҳамин шаффофият бисёртар шуд ин хуб мешуд. ин як. лекин як масъалаи дигареша дар қонуни нав ҳамина аз байн бардоштанд. барои чӣ? барои ки пештар дар комиссияи ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ дар ҳамон соле ки вай шаҳрванд ба синни 16 медорад, иштироки падару модарон волидайн пешбинӣ нашуда буд. дар қонуни нав ҳамина пешбинӣ шудааст ки волидайн ҳуқуқ доранд ки дар комиссияи ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ иштирок кунанд. ин маънои инро дорад ки агар фарзандаш касал бошад вай ҳоло ноболиғ акнун 16 даромад ё 16 надоромад, падару модар метавонанд ҳамроҳи ҳамон фарзанди худ дар комиссияи ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ иштирок намоянд. خب استاد درباره شفافیت گفتیم، اما میخواستم باز فهمم که آیا هستند حالت‌هایی که نسبتی پزشکان حالت‌های فشار آوری، یعنی پزشکانی که در همین کمیسیه دعوت هستند؟ عموما حالت‌های اگر فشار آوری گپ زنیم، اگر مثلا یگان دکتر به طرف رسمی به من مراجعت نکرده است، لیکن وقتی که یک به یک صحبت میکنیم اونا همین مسئله رو شکایت میکنن، مخصوصا وقتی که همین کمتر برای اجرایش نقشمون همین 90% 95% اون وقت فشار بسیارتر میشد، برای اینکه میخوان که تیزتر اجرا کنن. فشار از طرف کی استاد؟ از طرف اعضایان کمیسیه دعوت، از طرف комиссияти ҳарбӣ нисбати пизишкон. як чизро қайд карда ҳастам ки мо як практикаи манфӣ дорем. президент муайян намудааст ки қонун муайян намудааст ки муҳлати даъват 2 моҳ, апрел, май, октябр, ноябр. лекин барои чӣ ки шахсони масъули мо, раисони комиссияи даъват, дигар шахсони комиссияти ҳарбӣ мехоҳанд ки ҳамина мобайни 10 рӯз, 15 рӯз, 20 рӯз, як моҳ иҷро кунем. охир ман ба нон гӯш кун, агар мошин боркашон 5 тонна бор бардорад, ту барои он ки ҳамин корро тезтар кунӣ, ту ба он 10 тонна бор намекунӣ ку мошин мешканад. барои ҳамин ин маънои инро дорад ки вақте ки ҳамина маҷбур мекунанд ки тезтар шавад, ба хатогиҳои бисёр роҳ дода мешавад. дар охир мешавад ки ба ин хатогӣ он шахсоне ки маҷбур карданд ҳамашон дар канор мемонанд, комиссияи ҳарбӣ ба ин хатогиҳо ҷавоб медиҳад. агар устод ҳаминҷо ман мехостам мушаххас кунам ки фишор яъне ки ба он шакле ки гӯё ки ҳамон сарбозе ки меояд, даъватшаванде ки меояд, яъне ӯро иҷоза диҳад ки ба хизмати ҳарбӣ равад, новаста аз он ки саломатиаш мутобиқат намекунад, ё ин ки гӯем ки ягон камбудӣ дорад дар саломатиаш. саломатиаш мутобиқ намекунад. барои чи баъзе касолҳо ҳастанд ки бояд масалан ҳамту нигоҳ карда муайян дар ҳамон кабинети худаш доктор муайян карда метавонад ва я бояд ба муоинаи иловагӣ фиристонад. вақте ки даъватшаванд дар бораи касалии худ гап мезананд ва доктор мехоҳад ки ӯро ба муоинаи иловагӣ тиббӣ фиристонанд, дар ин ҷо докторро ё ки намефаҳманд, ё ки маҷбур мекунанд ки ту мехоҳӣ ки ин бачаро аз даъват саркашӣ намоӣ, барои ин мусоидат намоӣ, маҷбур мекунанд ки вай ҳамчун сиҳат саломат имзо кунад. дар ҳамин суҳбатҳои фардӣ ё ки суҳбатҳои як ба як бисёр докторон ҳамин масъаларо ба ман муроҷиат мекунанд, лекин расмӣ муроҷиат кардан ба фикрам метарсанд. нагарад. خب استاد، در صورتی از جانب کمیسیه دعوت پیشنهاد شدن معلومات بردروغ درباره دعوت شونده، از جمله یکیش همین مثال، نسبت کمیسیه مذکور چی مجازات پیش بینی شده است؟ یک چیز رو باید قید کنم که прокуратураи ҳарбӣ гарнизони суд ба ин масъала бисёр аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. یعنی وظیفه جانی اونها است. як чизро бо як духтури калони комиссияи даъват мо ҳам суҳбат шуда будем 2 сол 3 сол бош, вай гуфта буд ки қариб ки 3 духтурон муҷозот гирифта буданд ба таври ҷарима нисбати ҳамон вақте ки гашта меоянд аз хизмат бармегардонанд, қариб ки 70-80% нисбати саломатиш бармегардад. вақте ки ин мактуб ба прокуратура мерасад, прокуратура нисбати ҳамон духтуре ки нисбати ӯ хулоса баровард ҳамчун сиҳат саломат, парвандаи ҷиноятӣ оғоз мекунад. باز айдор духтур мешавад. айдор духтур. ҳамон вақте ки ман 2 сол 3 сол пеш бана суҳбат карда будам, гуфт ки қариб 31 духтуро ҷарима кати халос шуда намеяд. барои чи? барои он ки мумкин ки онҳоро маҷбур карданд ки ҳамина навису тезтар хизмат бароварду нақша иҷро шавад. ё ин ки маҷбур мекунанд ки дар ҳамон
муҳлате ки президент ки қонун муайян шуда дар ту монеду ҳамин пештара кунад. охир ҳамин фикр мекунам ки барои қисми ҳарбӣ ҳам як зарби калон. мо дар соли 12 дар қисми ҳарбӣ ноҳияи Дангара будем. вақте ки рафтем дар ҳамон ҷо ҳатто намояндаи ваколатдор оид инсон ҳамроҳи мо буд. дута кровата якта карда дар онҷо се кас мерафтанд. вақте ки мо ҳамина пурсидем барои чӣ сабабаш, як рӯз пеш ба ҷои 15 касе ки овардамшон дар кор буданд, комиссияи ҳарбӣ нақшаи барзиро иҷро карда 60 одам овардаш. 45 та одам ба ҳоли ҷон нест. маҷбур ки ду кровата якта карда се каса хоравондиҳанд. қисми ҳарбӣ ҳам як зарбаи калон ҳисоб мешавад. фикр мекунам ки ҳамаша бояд дар рӯи нақша иҷро кунад. خب استاد برای دختران چی مشکل است که وقتی که همین را رد کنند؟ یعنی ببینید که هم از این طرف فشار و وقتی که معلوم میشد که اون سلامتیش خوب نیست میورم باز گوییم که جریمه به سر دختر میفراید. یا اینکه به کسی چرا مثلا به نظر شما چرا مراجعت نمیکنند به مقامات بالایی که یعنی نسبت اونها چونین مثلا فشار و باز هم جریمه. ба фикри ман ин менталитети мо якум, дуюм ҳурмати эҳтироми якдигар ба фикрам, сеюм рӯзҳо мегӯянд ки гузашта меравад ки авоз мегӯянд ба фикрам ҳамин. лекин вақти охир ҳамин масъала камтар шуд. барои чӣ? барои он ки духтуроне ки ба ҳамин камбудиҳо роҳ дода буданд ҷазо гирифтанд. ва фикр мекунам ки дар оянда ҳам инга вақте ки баъзе духтуро ба ман муроҷиат мекунанд, ман мегӯям ки як роҳи осонаш оно мепурсанд чӣ ҳамин ручкаи мегирӣ дастиам киям шахс маҷбур кунад дастиам метӣ паррандаи шахсия метӣ мана гирид имзо кунед рафтан гирад бовар кунед яъне садташ ман хеле пешниҳод кунам 100 кас шахси масъул аз ин рӯй мегардонад имзо намекунад. خیلی خوب. واقعا سپاس استاد برای یک صحبت صمیمی و پرمحتوا. دوستان عزیز به شما نیز تشکر میگوییم که ما رو تا با آخر همراهی کردید. با تلگرام و اینستاگرام ما ابونه شدن رو فراموش نکنید و همه پیوندها در زیر این پادکست ها جای داده شدند و خیلی واقعا هم خیلی شاد میشدیم که اگر شما در پادکست های ما فکر و عقیده خود رو می نوشتید. اگر سوال های داشته باشید میتونید مطرح کنید تا ما در نشر بعدی پادکست های خودمون اون رو مورد بررسی قرار داده باشیم. باقی تا هفته دیگر در همین وقت و ساعت ما رو پیگیری نمایید.